бозиҳои мафҳумондаи чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ баргузор шуданд. дастаҳои футболи хуҷанд ва Регар Тадаст мебоист дар даври нуҳуми чемпионат байни ҳам дидор анҷом медоданд, аммо бо сабаби иштироки хуҷанд дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё ин бозӣ ба мавқуф гузошта шуда буд. ҳамакнун Регар Тадаст дар майдони худ хуҷандро истиқбол гирифт ва бозии мазкур бо ҳисоби 3-0 ба суди меҳмонон ҷамъбаст гардид. дар дақиқаи 33-юми рақобат футболбози дастаи хуҷанд Далер Ёдгоров ҳисоби дидорро боз намуд. Далер Ёдгоров аз як вазъияти мусоиди голзанӣ истифода карда тӯбро воридӣ тури дарвозаи соҳибони майдон сохт. бо ҳамин як голи задаи Далер нимаи аввали вохӯрӣ хатм шуд. баъд аз танаффус низ шогирдони Рустам Хоҷаев бештар дар хатти ҳуҷум фаъол буданд ва ҳамин буд ки легионери дастаи хуҷанд Сергей Сканян назар ба муҳофизатгарони Регар чолокӣ намуда тӯбро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуда ҳисобро 2-0 гардонид. дар идомаи вохӯрӣ талошҳои ҳарду ҷониб барои тағйир додани ҳисоб зиёд буд, аммо бозам ба Далер Ёдгоров муяссар гардид ки голзанӣ кунад. ҳамин тавр ин футболбози дастаи хуҷанд дублро ба қайд гирифта ва натиҷаи ин дидор низ нуқта гузошту хуҷанд дар сафар Регар Тадастро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. ёдовар мешавем ки ин дуюмин ғалабаи пайдарҳами хуҷанд дар чемпионати тоҷикистон маҳсуб мешавад. Регар Тадаст бошад маротибаи 8-ум аст ки шаҳди нокомӣ мечашад. Ну, игра получилась, особенно первый тайм, удовлетворительной, но во втором тайме рассыпались. Я хотел поздравить соперника с победой. Думаю, что в будущем команда Регар будет достойно выступать, но уже с другим тренером. Спасибо. дар бораи бозӣ чӣ гуфтанем? ба фикри ман баъдаи бозие ки бо Равшани клуб 3 рӯз пес кардем, бачаҳо камтар ба худ наомадан. дар аввал ним соати аввал ба фикри ман Регар наздиктар буд ки аз он ҳолатҳои голзанӣ ки дошт гол занад, лекин истифода набурд. баъд аз он мо камтар бозиро дигаргунӣ кардем ва тонистем як гол занем ва дар қисми дуюм ба фикри ман мо он нақшае ки кашидем ба бозингаро расондем, бозингаро ҳамин чизоро иҷро карданд ва ғалабаро ба даст овардем. дар бозии дигари мафҳуммондаи даври нуҳуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дастаи хатлони шаҳри бохтар клуби марказии варзиши Артишро шикаст дод. меҳмонон ба дарвозаи артишиҳо 3 голи беҷавоб заданд. дар дақиқаи 24-уми рақобат ҳисобро Нуриддин Ҳамроқулов боз намуда дастаашро ба пеш баровард. бо ин голи Нуриддин қисмати аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. пас аз танаффус бозам футболбозони дастаи хатлон бартариро ба даст гирифта ва задани боз 2 голи дигар мушарраф шуданд. дар дақиқаи 83-юми рақобат Саидшо Бозоров ҳисобро 2-0 гардонид, аммо ин охири кор набуд, зеро баъд аз 3 дақиқаи голи Саидшо Бозоров ҳамакнун Тоҳир Тағоизода низ исми худро дар феҳриsti нафарони голзада сабт кард. барои шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев ин 6-умин ғалаба дар 12 бозӣ анҷомдода маҳсуб мешавад ва бо касби 22 имтиёз дигарбора ба садри ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон баромад. ما متاسفانه بازی‌های قبلی که در خانه خودمون بود اونا رو ما از دست دادیم که الان دچار مشکل امتیازی هستیم، ولی هنوز برای لیگ هست. مشکل ما متاسفانه بعد از بازی‌های آسیایی ما 3-4 تا بازیکن خیلی تاثیرگذاری که هماهنگ بودن با تیم، همدیگه رو میشناختیم، همدیگه رو میفهمیدن، اینا رو از دست دادیم و نتونستیم بازی کنم. من امروز 3 تا از بازیکن‌های جوانان خود ما بازی دادم و حتی دفاع ما فرستادم فوروارد بازی بکنه. یه مقدار توی خط حمله دستمون خالی شد متاسفانه و تو اون عقب، اون جلو، اون وسط خوب کار میکنیم. از اونجا بعد ما نمیتونیم به گل برسیم و این مشکل رو من میدونم. ترانسفر بسته شد، بازیکنامو نتونستم اون چیزی که میخواستم بگیرم و متاسفانه این مشکل هست. ما تمام سعی میکنیم که تو هفته‌های دیگه تا هم 5 تای بالای بمونیم. از رما برای همه کماندا کاتلون همین روز بازی سر بعد همه بچه‌ها فکر موتیویشن هستای که کوچ بگو فکر ویکتوریا که بازی اولیمپیاد برای زورای برای همه بچه‌ها بازی زور میکنی.